Lexus RX 350 соли 2010 до рестайлинг. Срочно тонировка уҷато то моҳи декабр нарх 159000 сомон. Бисёр камтар муомила мумкин дошта бошад, барои ки 165 300 гирам. Но зада даст бошин бардаро, задагӣ надорад 300 винкода меонам, боз худатон занед бинед. Ана пешош неки бардарои ман экспорт кардаган, пешош алиш кардаган, экспорт кардаган. Не холаташ хушрак аст бардаро, камбуди надорад, гирам хато намекунем. Мошинчашон чотка аст. Тонировка уҷато шоксен то охири сол, кузуфош тоза, диска балунош нигоҳ кунед, ин диска балунош дар ҳолати хуб аст. Бошам нигоҳ кунед. Lexus RX 350 бардаҷона. Салон ҳозир мебинем. Ҳолати салон чӣ шудааст? Балунош нав. Мебинем салон, кожни салон, чихолчоша нигоҳ кунед, сетри салон, задний дефлектор, бесключевой доступ, сиденьи лифт, памят сидений. Ана ин винкода ҳатмо занед бинед. Ин винкодаш аст. Хуб, кожош дар ҳолати хуб аст. Кожни рул, мультирул. 225000 мил пробег дорад. Монитор дорад. Ана инҷа бардарои ман видео регистратор ҳам доштааст. Ҳарпедош салончош худатон нигоҳ кунед, 4WD аст. 4WD. бо чӣ гап зани кондитсионераш ҳам кор мекунад. Тағои овардаган мегӯям ки бачаҷон ин мошинамо қимати бад гирифтагем 180 мон 70 мон гуфтем не тағоҷон арзонтар монед. Лекин мошина 16 аст бардоро вақте ки ино гирифтагӣ дан мисол 1 сол пеш ино бардоро 2010 бошадам 180-200,000 сом дар хотиратон бошад. Экспортош ҳамин кузуфаку 300-350 савдо мекардам дар хотиратон аст. боз бардоро арзонтар шудагиам барои 159,000 ба 1000 бозӣ кардам. барои мин гуфтам яке савдо мешавад, бо гуфтам яке савдо накунад чӣ накунед. хай бо занг занед худатон пурсед бардаро мошинчашон ки чотка шурак аст. ошибкам надорад. Хеле аст бардарои ман фикратон ҳатман нависед, лайк фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай таҷи бошед бардарои на бай аст. Ташаккур. О ана бай бардарои ман дӯстдорони Mercedes Benz тамошо кунед, дӯстдорони банан ҳастедем ҷай чикале ки додарако ако банан мепурсед ку беҳади бад мепурсед ишна охирон вақту аз Қазоқистон наистан, аз Узбекистон наистан. Камо байнахе банан дар коршаш сесиёаш дар корса чанд кас наиз рости гап беғайр аз Тоҷикистон ам бардаро дигар давлатон бисёр тамошо урусо тамошо мекардааст. як ду каса бинам комментариё нависаги медарам мебинам подписчики ман будааст. ки гуфтам гап нест, урусиям гап назанем агар значит во тоҷике ёд гирифта гӯш кардастан. Хулос бардарои ман ана ин бананчаи мо CLS 400 мотори 3.0 битурбо корея соли 2017 бо 17 охираш будааст. Хуб, краскош родной асплаш задагӣ надорад. Ман тонировка уҷатош солона 10 моҳ ё 11 моҳи дигар дорад. Диска балонош нав, камбуди умуман надорад. сарочни бардаро бе камбуди 10 бор камбуди гуфтам дидед бардаро. Ана гарантияш ки хулоси гап гуфта истодам. биён мен Mercedes Center ва проверка кунам, махлуқ кунам, арзон кунам мегам. махлуқ кунам гирам гуфта истодам соҳиби машин. Камераи 360 градуса доштааст. Диска балонош дар ҳолати хуб бадо, диска чиз пичкати. Ака раҳмати тавоне. GLS